ассалому алайкум тамошобинони азиз, влоги мо сар мешавад аз назди донишгоҳи миллӣ. ҳамин қадар талбандаҳои нағли дар инҷо ки аз қафои донишҷӯён давида меистанд. пештар студентҳо студенчески доштанд ва дар троллейбусу автобусҳо мегаштанд. ҳозир дар назди донишгоҳҳо фақат таксиҳо меистанд. лекин аз як ҷиҳат гирем, ин ба донишҷӯён қулай аст. Агар 4 нафар шинанд, сари вақт ба ҷояшон мерасанд, ҳам пулашон ҳам эконом мешавад. имрӯз ҳаво офтоб, ҳавои баҳорӣ, хеле ҳавои тоза аст. меравем ба тарафи факултети иқтисодӣ. ман дар таҳсилоти фосилавӣ хонда истодаам. ин намуди таҳсилот хеле хуб аст барои одамоне ки коргар ҳастанд, кор мекунанд дар ягон ҷойҳо ва бо унвон занҳое ки кӯдакони майда доранд. ба онҳо хеле қулай аст ин намуд таҳсилот. тарзи таҳсилоти фосилавӣ бо истифодаи технологияи муосир, яъне компютер мегузарад. омӯзгорон ба саҳифаҳои мо дарсҳоро мефиристанд ва мо ҳамаи онҳоро омӯхта, рейтингҳоро тайёр карда ба онҳо мефиристем. ва боз дар як сол 2 маротиба дарс мешавад. донишҷӯёне ки дар Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд омада бо омӯзгорон машварат гузаронда, экзаменҳоро дар худи ҳамин донишгоҳ супуранд. пештар бинои мо дар назди Садбарг буд ва ин биноро бошад нав бунёд карданд. хелеҳо дар ҷои ҳавогу, дар ҷои зебо сохтанд. ҳозир наздиктар меравем ба ҳамон ҷое ки соли кушодашавиаш навишта шудааст. бале, 22 январи соли 2021. хеле хунук буд, барфи бисёр меборид ва зебо буд. боз медароем ба дохили донишгоҳ. хостам каме навор кунам дохили онро ки чӣ тавр зебо ва тозаву озода сохта шудааст инҷо. ҳар як ошёнааш алоҳида ҳоҷатхона дорад. хеле тозаву озода аст. мебароем ба ошёнаи дуюм ва лифт дорад. лифташ то 8 этаж мебарояд, лекин фақат барои омӯзгорон аст. мо донишҷӯён зур зада ба 7-8 ошёна пиёда мебароем. ба дуюм ошёна расидем. инҷоам хелеҳо тозаву зебо аст ва дар ошёнаи дуюм осорхонаи пешвои миллат аст. рости гапаш ягон бор надаромадам ба ҳаминҷо. инҷо бошад ошёнаи ба фикрам 7 ё 8 аст. аз баландӣ тамошо карданро ҳамин қадар дӯст медорам ки бинед шаҳрамон чӣ тавр зебо ҳавогӯ аст ва рӯз то рӯз зебо шуда истодааст. биноҳо, ошёнаҳои хелеҳо зебо сохта истодаанд. ин тараф бошад тарафи факултетҳои физикаву тиббу ҳамон факултетҳо мебошад. тамошобинони азиз, аз баландӣ тамошо кардан чӣ қадар зебо аст. дарё, дар он тарафи дарё парк аст. ва тамошобиноне ки то охири влог бо мо буданд, хостам як намуд суруде ки дар давраи шӯравӣ буд бо забони русӣ барои донишҷӯён баҳри шумо пешкаш кунам. ба ҳар як донишҷӯ муваффақият ва бурдборӣ дар хонишашон таманно дорам. худованд илоҳи ҳар як донишҷӯ ба орзуяш расад.